لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. Ассалому алейкум дӯстони азиз. Умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. Хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст тамошобинони азиз. И влог як рӯз пеш аз Идал дӯстони азиз. Инҷа камтар тайёрӣ барои Ида дидестем, камтарак пухтупаз кардем. Ҳозир ман орзуқ тайёр кардестам, ам хел мухбар мезанему. Баъдан мебарем шона корчақати мепазем дар ван. Влога то охиша тамошо кунед дӯстони азиз. Дастгирия фаромӯш накунед. Орзуқора пухта гирифтем дӯстони азиз. Анам хеле омадан резонаки фасон омадан орзуқомо. Ҳозир сар мекунем кулчапазира. Хамири кулчамонам расид дӯстони азиз. Зувола мегирем, шо мемонем кам дарбо мегирад. Баъдан мепазем кулчаора. Кулчора пухта гирифтем тамошобинони азиз. Ан ҳами хел омадан. Сар мекунем торт пазира. Торти мидови мепазем имрӯз дӯстони азиз. Торти мидови ма ягон бор напухтам, фақат бисквит мекунам, черепаха. Торти мидовиро имрӯз хоҳар мепазам. Хоҳар ман Тоҷикистон омад, мо рафтем дар хонаи додармадача як шаб истодем, баъдан пешу чам рафтем бегониш гашта хонаи ман омадем. Акиш як рӯз мондан Ида бигем, шавдамо тайёрӣ дидем барои Ида пухтупазона накардем, хеле камтар чиз пухтем, бисёри бадан напухта будем. Ана дар торти ваяш мидови 10 дона тухм андох, шакар, асал, як қошуқча камтарак сода пур накарда, 2 таразри хетел, руғане ки хӯрок мепазем ҳавай. Орда нигоҳ мекунӣ хай чанка ки ғафси шава ҳамуқа. Баъдан дар рӯи плита як косада омон ҷӯшид, дар бола оби ҷӯшомадагӣ ёро ҳамаша намехай када аралашон кард. Ё камтар хунук мешавад, баъдан орча меандозӣ ё баъд какао андохт дар ин. Вай мешавад торти шоколадни. Дӯстони азиз, бо ҳамаша тамошо кунед. Дар инҷа шурӯъ карда фаҳмондагия шидох чӣ кор накард ҳастай камерада. Дар кремуш дӯстони азиз 1 литр шир, 2 бокал шакар, 3 қошуқи калон орд дар болаи плитамон шурӯъ карда кофшон аралашон кард. Креми ғавз шид, заварной крем шид бигем. Баъдан бо якта сливични масло аз гӯшони молокорам хушрӯъ карда аралашон кард. Заварной кремон ки хунук шид, вай креми згӯшони молокора гирифт дар заварной ҳардушона якҷоя кард бигем. Баъдан корчико ки хунук шида, кремора намихел дар корчико мондак бигем. Рӯбарӯ ҳамаи корчикора намихел мондану
баъдан хай торт тайёр шуд, намехе фасониш кардам. тамошо кунед дӯстони азиз, то охирша торт кани чӣ хел омад ба ҳотиен. дӯстони азиз, торти морам тайёр шуд, ана ҳамин хел омад. тамошобинони азиз, беҳад вичам фасон омада. влоги имрӯзаро дар ҳаминҷо ба охир мерасонем. дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. шумо ҳастед ки канали мо пеш мерад. тамошобинони азиз, касоне ки подписатсия кардагӣ неста, яъне ки обуна шудагӣ неста, обуна шавед, лайку комментария фаромӯш накунед. тамошобинони азиз, дастгирии шумо пешравии мо ҳай. хайр дар паноҳи худо бошед, мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. то видеоҳои оянда, худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.